хайнам бурак шавад апашка соҳиби iPhone 17 Pro Max напа вишкапа хай тавриги напа вишка бисмиллаҳи раҳмони раҳим парашам уи капа ина духтараку кадамтон бигирен доставкаш бепула ина духтарак доставка кардам то даруни хонаша доставка кардам ина духтараку бигирен кадамтон доставка 25 шаҳр наи вилояти хатлон бепула ина апам бурак шава iPhone 17 Pro Max свети оранҷеви ина ина духтараку биен марҳамат гиромеш ки сурат севгадаштова мишхфес гиром мешава ина духтараку биен марҳамат аксия кардагим то солнавира ина марҳамат духтарада чӣ гуфтанӣ бием бигирен духтарако пушаймон намешен то дуруни хонатона доставка када миёра ина духтараку биен марҳамат хоҳарам ятишда уҷа ба уикисе ба ҷои остагулам хасиён кар биё навушам ина я телефони гизала гирифтам ина духтараку биен марҳамат пачка мараҷа сурат севгадаштова ина нав пачка сурат севга пачка ина пачка